Ассалому алайкум, ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз, умедворам ки тандсиҳату хонобод бошед. ҳамватанони азиз, рости як эълони чӣ дорем? Фаврӣ дорем. Акои Раҷаб, бародари азизи мо аз Тоҷикистон сафар доранд ба шаҳри Екатеринбург. Як нафар аз шаҳри Душанбе, аз ноҳияи Айнӣ, аз Хуҷанд, аз куҷое набошад, иншоалло шуморо гирифта то шаҳри Екатеринбурга мебиёранд бо нархи арзон дастрас. Аз канали Фикри шумо гап мезанед, барои шумо тахфиф карда мешавад. Бародари азиз, кори Монтажников, шаҳри Екатеринбург, Монтажников 22Б. Бисёр бародарон навистагӣ буданд, рости номер дар WhatsApp бисёр бахшиш бисёр менависанд, баъзе успед намекунем ҷавоб додан. Аммо одамое ки навистагӣ будем, мо маслиҳат кардагӣ будем ки рӯзи шанбе ё якшанбе чӣ мекунем, ман бурда ба ёй корбо мерасонам. Ман пагоҳ худо хоҳад иншоалло ҳамон ҷо меравам. Монтажников 22Б, фасовка помидор ба. Касое ки ман ба навистагӣ будед ки рӯзи шанбе якшанбе меравам, ҳамонҳо ҳатман связ ба бироед, нависед ки ҳамон масъалаи корбо мо пагоҳ тайёр. Касое ки документ дорам, патент, вид на жительство. Ду нафар навистагӣ будам, ман номеротонам наметавонам ёфтан, барои ки WhatsApp 24 соат ба баъзе сообщениҳо удалид мешавад. Занги шумо интизор ҳастам. Чунин авиакасса мо кор карда истодааст, кадоме ки регистратсия, пределени регистратсия, оригинал, одамои дилпур 100% бошанд. ҳозирам намедонед ки прописка монед ки не. Номераи ма дар зер навор мешавад. худо хоҳад кӯмак мерасонем. Перевод документ ва дигар ҳуҷҷатгузорӣ Акои Кароматулло, офиса мо Сулимова 53А, 3 этаж, офиси 1 дар хизмати шумо ҳастанд. ҳамин наворро подлиса кунед, шояд як кас ба ҷои кор таъмин шавад. Касое ки документ доред, бародар азиз, хлебзавод дорем, смена 2000 ҷои хобаш бепул. Гашта фасовки тарафи Таганский ряд Монтажников 22Б 2300. Касое ки патент, вид на жительство, гражданин марҳамат кунед. Ба морожни сех дорем, занҳо ба кор даъват мекунем, гражданин лозим, унҷо 2600. Занги шумо интизор ҳастем, боқӣ дар амони Аллоҳ бошед. ҳатман связ баред, касое ки ман ба навистагӣ будед, фасовка бо меравам гуфта рӯзи шанбе якшанбе. боқӣ дар амони Аллоҳ.